салом алейкум ҳамҷиёрони азиз. 21 феврали соли 2024 мебошад. Ман қарор дорам дар хонаи худам маҳаллаи испечаки Зарнисор пеши посоли Америка. ба диққати шумо мерасонам ки мана ҳамин камтар дига боз мондагӣ ҳаст, тамом шуда истодааст ниҳолҳои ангурҳои мана ин аватар, мана ҳамин аватар аст. Гарантия қадашха 1 метр 80 сантиметр ҳамин хел гӯям мешавад. Аватар 180 сомонӣ. Кишмиш аст ин расмашро қабати навор мемонам ва инаш маникюр фингер. Ина бинед ки ин дароз аллакай 2 сола агар ҳамин сол намекандана аз ҷояш ин мебаст. Инаш 2 метр. ана ҳамҷиёрони азиз, камтар мондааст, мана бо мо аз боғ канда овардем, навашро тамом шуд. Маникюр фингер аст инаш маникюр фингер аст. Боз резглоб дорем, резглоб дар берун аст ва қадаш 2 метр аст. Вай ман мемонам вай 50 сомонӣ. Ин маникюр фингер ин 2 метраш 100 сомонӣ. Аватар 180 сомонӣ. Ман инаш аватар аст. Ин аватар аст, кишмиш аст. мана ҳамҷиёрони азиз, аллакай февралам тамом шуда истодааст. ҳатман шумо агар ангуршинон бошед, ҳатман бояд ҳар чизи зудтар ангуротон шинонед ки то аввали баҳора решаҳояш мустаҳкам шавад. Дар бораи реша, ин реша мустаҳкамашро бинед, решаҳои ниҳоят мустаҳкам доранд. решаҳои мустаҳкам доранд ва беҳтарин ангур мешаванд. худо хоҳад кафолаташро ман медиҳам аз хонаам. дар ҳолате ки ҳамино насабзидан, яъне ки аз аввали баҳор насабзидан, умуман хоб рафтан ман ҷояшро ҷо метиҳам. лекин сабзиду баъд хушконидед ҷояшро ҷо наметиҳам. имсол ҳамаш месабзад, чунки имсол хунуки наомадааст, хунук назадааст ниҳолҳоро. ва бинед чӣ хеле ниҳолҳои хушсифат ҳастанд. ин решаҳоро бинед чӣ хеле ниҳолҳои хушсифат ҳастанд. марҳамат, ба хонаи ман биёед. мана паго якшанбе рӯзои истироҳат аст. ангур омада гиред ниҳолашро ва дар хонаҳоятон ангур шинонед. ҳамҷиёрони азиз, инчунин мо вай дорем, мандарин дорем. мандаринои мо 120 сомонӣ. мана дар они сатил чоҳода гирифта иштоки мана камакак мондааст. инашам камакак мондааст 120 сомонӣ. марҳамат, омада харидорӣ намоед. ҳамин хел дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.